Ассалому алайкум бародаи аҳлисом. Ҳамин Москвада будем, тарафи молодёж нидаем. Ҳоз я братишка дамиҷа ганда азоб кашидаге мерем. Ина звонит кадесам. Алейкум салом акаҷон. Додар ҳамин ҷое ки гуфтагӣ омадагим, ҳамин дар да бубро бӯй ки дара нишон. Ина бачара аҳволаш як ҳафта зиёд шуд қатиш гавм мезанам. Як ҳафта зиёд шуд. Биё дурен анишон мутем мода. ин ҳаминҷа падвалда зиндагӣ мекарда. Ин ҳамин ҷои хов мерафтагӣ шуд. Дар ҳаминҷа хов мерая. Як моши дар ҳаминҷа хом 20 рӯз чанд шуд овоз накардам азоби. Чикада ягон та. Бугу дар куҷо кор кардагӣ? Сум чанд ка сум танҳа додагӣ? Ма дар чӣ кор кардагим? Стари химки да кор кардагим. Зиндакои худмонами бачаҳои худмон да кор кардагим. Без задешка авита интернета кор рафта ёфтагим. Гуфтанд ки додарҷон гуфт без задешка ойлики кор 45000 агоф. Бам рафтам кор кардам пашти 27 рӯз 28 рӯз кор кардам. Ман гуфтам ки амако гуфтам ойлик наметен хай як мошид выходной нагирифтаам. Вай мода гуфт ки 6 рӯз кор, як рӯз выходной. Не ки ман вообще так выходной нагирифта кор кардам. Ба як рӯз ҳамин хел айкор 3 минута акаҷона дер мондам. Мара айкор ҳамин сур кардам. Апа тагон, модар тагон гуфтам мара ай семиям ҳақорат кардан. Ман гуфтам акаҷон илтимос падар модари ман чӣ гуноҳ карда ки ай семиям ҳақорат мекунем. Баба ё гуфтан ки динанги гута голту сарвайроншина гуфтам мара бо ай хуртахам ҷифит. Мона хали либоси кори дода буд. Нав либоси кори дода буд. Ҳамон либосtan айтанам пишидам гирифтан. Намин либос қати як моҳ зиндагӣ кардам. Як моҳ шидаки. Зиндагӣ кардам. Ина либосо шона. Намин либосо хти. Атао додаро. Карочи илтимос ёрдам дар кора ҷои кор дар кора ба ҳамон одамое ки ҷойша медониста касе ки ихе падешкаи соз дора. Ма дар алоқа дар буброи номероро гуфта мегзарам 894 638 0868 рақамо дар алоқа дар меброен ихе падешкаи соз медоштаги одамо ҳамин бачаро сумша гирифта тем мисоли гап бачаам падар модар дора тоҷикистонда мисоли гап и аҳволи иҷара бинед айхники одам мемра ма ба худо қасам ҳамин раҳм омадеса ки озику гириям омадеса ки и бачаро зиндагӣ кардаги аҳволишда валлоҳи қасам ҳамин одамое ки ҳамин корро мекунанд ку шумо мардак нестед. Шумо мардак нестед. И дунёда набошад дар ӯ дунё ҷавоб метед. И бачаро аҳволиша бинед чӣ хеле шидаги. Бародаро касе ки метона илтимос падешка кинен ҷои кор дар коршай ҷои кор ёфта ман мондаги корша ман худам буд мекунам. Хурдан гаштанша ман дигарша худам буд мекунам. Соғ саломат бошем бо видео дачи давом дорам.